дар доираи таҷлили 30-солагии 16-умин иҷлосияи тақдирсози Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар маркази ноҳияи Дарвози вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон чемпионати кушоди вилоятӣ оид ба ҷудо миёни наврасон баргузор гардид. Рақобатҳо дар толори варзиши вастан дар сатҳи баланди ташкилӣ рӯй даст гирифта шуданд. Садо додани суруди миллӣ ба чемпионати вилоятӣ расман ҳусни оғоз бахшид. маросими кушодашавии мусобиқа дар фазои тантанавӣ ва бо иштироки роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Дарвоз, бахши кор бо ҷавонон ва варзиш, масъулин, доварону мураббиён доир шуд. дар рафти суханронии худ меҳмонон аз рушди бемайлони варзиш дар вилояту ноҳия, бахусус таваҷҷӯҳи хосаи пешвои миллат ба самти варзишу тарбияи ҷисмонӣ ҳамчун самти муҳими сиёсати иҷтимоии давлат, қабули консепсия, стратегия ва барномаҳои соҳавӣ аз ҷониби ҳукумати мамлакат гуфта, ба иштирокчиёни чемпионат барору комёбӣ таманно карданд. дар ин чорабинӣ варзишгарон аз шаҳру ноҳияҳои вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва ҳамчунин дастаи Ҳоҷӣ Шариф аз шаҳри Душанбе ширкат намуда, барои мақомҳои ифтихорӣ ва роҳ ёфтан ба мусобиқаҳои байналмилалӣ бо ҳам зурозмоӣ карданд. боиси сарфарозист ки солҳои охир дар қаламрави вилоят шумораи варзишгарон афзоиш ёфта, пайравони қаҳрамону ҷоизадорони ҷаҳонӣ ба мисли Мавзуна Чориева, Расул Боқиев, Хушқадам Хусрав ва Сомон Маҳмадбеков зиёд шудааст. дар чемпионати кушоди вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон оид ба ҷудо наврасон дар се категория соли таваллудашон 2011, 2012, 2009, 2010 ва 2007-2008 бо ҳам нерӯ санҷиданд. беҳтарин натиҷаро варзишгарони дастаи ноҳияи Ванҷ нишон доданд ки 14 нишони тилло, 13 нуқра ва 16 биринҷӣ ба даст оварданд. дар маҷмӯъ ҷиҳати дастовӣ гирем, шаҳри Хорӯғ ба фикрам дар ҷои якум, ноҳияи Ванҷ дар ҷои дуюм, ноҳияи Дарвоз дар ҷои сеюм қарор дорад. мо нақша дорем ки бо ҳамкории клуби Ҳоҷӣ Шариф, федератсияи ҷудои вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, мақомоти иҷроии давлатии вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар тамоми ноҳияҳо ва шаҳри Хорӯғ рушди намуди гӯстини ҷудоро пеш барем. ғолибон бо медалу ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравии омоданамудаи кумитаи тадорукот сарфароз гардонида шуданд. албатта баргузории чунин чорабиниҳо ба рушди ҷудо заминагузор буда, ҳамзамон ба дарёфти чеҳраҳои арзанда мусоидат мекунад. ҳамакнун аз миёни ин варзишгарон 15 нафар ба мусобиқаи байналмилалӣ ки дар Федератсияи Россия баргузор мешавад, сафарбар карда мешаванд.